салому алайкум ба кулли мардуме ки видеоҳои моро тамошо мекунанд ва дастгирӣ мекунанд. ҳазор раҳмат барои дастгиритон бародаро миннатдорем ва ба комментариҳои нағз менависед. раҳмати калон барои комментариҳои нағз навистан. зинда бошед. қадоме да канал меҳмонай подписатсия кунам ва аз видеоҳои ояндаи мо бехабар намонам. сирок лави раҳ да палаткаша задай роҳат када молиш чаридай сайна айни ҳол мо дар шаҳри ваҳдат қишлоқи чеписоли зардолу қарор дорем бародаро. Palmon ma. Kara da yani ma kaday odi kaysayna ha sozi tenji zamin molik joy kuy beşim behtarina مول چرده است مول فرقی شروع مول کویده شده Я сроки дияши не дайте. Адора. Ра, ами раҳо пури мола истода. Я рафта истан ра. Ра. Palmon! Palmon! Ya sabe. Palmon!